духтарако пальтои туркиро пирсидем рӯзнавор доштум ку ирӯз як бори дига омада хушрӯ карда хостум нишони тимтона. Марамад нигоҳ кунед духтаро чанд модела иҷада рангошунам ҳар хелаяй баъд қаддошуна бинед дароз астай калта астай тоза турецкӣ эксклюзивни пальтои хушрӯ мекунен. ҳатман биёен бозори Корвон тарафи Тиллобозор байни 6-ум 7-ум дарвоза мешава. ай 6-ум дарвоза ки дромаден ряди магазинҳои шишагӣ дуюм магазини Мадина гӯен нишонтон метиҳанд. нигоҳ кунед чихе интихобуш васаяй 2000-2500 намихе нарх гузорӣ шидагая бо арзон меша 2000-2500 бо арзон меша. инаи тарафда бо кӯтоҳтаракош аста иёш чанд пулиян ина ино 2000 бо арзон мешавад духтаро. баъд инчунин иҷада палтое ки кам мондагиян оз нишон метем акция рафтиста. и чанд смайда стангитон инаи 2500 буд ҳозир 2000 штага мехошон оригинал снимающий марҳамат катушки ҳич намешава тоза турецкий. ана баъд ина инора бинен кадомиш ки кам мондагия 1500 дорана ҳамаша арзон карда додастиянд духтаро. бо биёен ай пеш биненда маҳқултон мешава. интихоби палто беҳад бисёра бемехошам ҳастай манаи намудошам ҳастай. ана баъд духтарако нигоҳ кунен анаи қисмда плашои хушрӯ ҳастай. плашора бисёр мепурсанд. нами плашотон чанд сумияй 1100 сомонӣ ҳамаша плашоа. ина плашо 1100 сомонӣ. ана курткаҳо боша 1600 сомоне ки хушрӯай курткаҳошон ки кадом инаия ина ино 200-1800 штага. инаё чандан хушрӯане и ҳам палто меша ҳам безрукавка 3000 тоза турецки воротникошон норка духтаро. ина чи хеле гуфтан иҷода ина палтои распродажаям доранд. ана баъд инаи курткаошон турецки тозаи ҳози мода штагиайку ино чанд пулан ана ино 1000 сомон остиндоро. нигоҳ кунед чихе хушрӯ. и чанд пулай ина духтаро ана хеле палтои культурни фасони хушрӯ гирифтанӣ бошед 3000 бо арзон мешаи тарафта бидай. ино аз ин тараф бидиянд духтаро. ина мехошон снимающий болода туничкаошам ҳастай. сумкаҳои оригиналам дорана. сумкаҳотон ай чанд сум сар меша ай 200 сомон сар меша. сумкаҳошон духиёи оригинал доранд. хулас биёен бо ай пеш бинен пойафзолои фасони туркӣ духтарако аз иҷа ман наворо доштум. ина боз ҳам акция кардиам боз ҳам арзонтар кардагиян турецки тозара анам хел сапагиҳои фасона. марамад духтаро нигоҳ кунед ина ино 350 соман ҳозир 200 сомон шида на 200 сомон шида. нигоҳ кунед эмрияди поён ҳамаша 200 сомонӣ кардагиян турки тоза. марамад беҳад хушрӯчай удобни фасон чанд модела биёен бо ай пеш хутон бинед. мирияд 200 сомонӣ. а ина инора чанди карден рияди диюма ана инора 300 сомонӣ кардагиян духтаро. иёра 300 сомон кардан диден. инаишам фасона хушрӯ 300 сомон иёшам анаи тарафам 500 буд 300 сомонӣ шидагиай. анаи қисми боло бошад 600 будан ҳозир чанд шидан ҳозир 400 сомон шид. инаи қисми ай ҳама болош. марамад касе ки намхе пояфзолои хушрӯ гирифтаниай ҳатман биёен бозори Корвон тарафи Тиллобозор 6-ум дарвоза 1-ум ряди магазинҳои шишагӣ духтаро. магазини Мадина гӯен дуюм магазин мешава. иҷада бо обуфҳои фасон аста. иё чанд пулан анаи қисми қафо 200 сомон иёш чи иёш 350 сомон. ҳамаш турецки ҳамаш хушрӯ. марамад биёен магазини Мадина бо биненай пеш маҳқултон меша. ина иё чандан ина намудоям ҳаст духтаро. боира метавонед нависен пурсеншона. иҷада бо туфлиҳо ҳастай. туфлиҳотон чанд суман ина туфлиҳошонам хушрӯ тоза турки духтаро. ана ино 500 сомон будиянд духтаро. ҳозир 200 сомон шидагиян тоза турецки мехдор. иҷада ҳам кӯтоҳтараш аста уги ҳам инаи дарозош астай. мана хушрӯ некема и ҳамуая калта мекунӣ беҳад фасон. ай 500 сомон 200 сомон шидагиай духтаро. успед кунед. а туфлиҳотона чанд кадагиян
350 400 мана туфлиёш ҳам ҳаст 350 400 сомон. духтаракои хушрӯ имрӯз боз ҳам магазини Мадина омадагем. бовар кунед ҳам қабораи хушрӯ доранд турецки тоза иҷада бо ҳози чанд намудои дигаша овардагиан. якта ба якта наворош меброя. ҳатман тамошо кунед. нигоҳ кунед жимпирои фасони турецки, кардигано, болопӯшо, куртаҳо чизе дар кораитона бори турецки тоза якум сорт. ина сумка, куртои джинс нигоҳ кунед халато ҳастай манаваёи ламираж аст двойко ҳастай ҳамаш брендови бисёриён мекованд ягон магазине кем хе борои фасони тоза дошта бошанд. марамат биёен магазини Мадинада ҳама намудаш ҳастай чи шарф чи курта чи болопӯш. баъд иҷода аксия рафтистай духтаро нигоҳ кунед 600 сомонӣ кардагиан жимпирое ки 1100 сомон буданд 600 сомон шидагиай. ина иҷод чанд моделш ҳастай чанд фасонш ҳастай духтаро марамат бо 300 сомониҳошам доранд. хулас интихоб бисёрай бор бисёрай ҳар якта ира якта ба якта афсус нишон дода намешавад духтаро. лекин шумо метавонед биёед нами бозори Корвон тарафи Тило бозор шашум дарвоза диги магазини Мадина анамин намуд болопӯшу дигар чизора бо нархи дастрас харидорӣ кунед. духтаракои хушрӯ анаи спандексора бинен ҳам фасонанд. ино 600 сомон буданд ҳози акция рафтестай размеро кам мондагиай акция рафтестай нархошона 300 сомон кардагиан. ҳам хушрӯи замшувиян ку анамунояй ҳам фасонакан ира бинен охи 300 сомон ҳози дига моделошам нишон метиҳанд бинен духтаро 300 сомон. ина агар гирифтанӣ бошен ҳатман сериша бинен чӣ хушрӯй ҳатман биёен. ина сиёшам аст серишам аст бозори Корвон аиҷа тарафи Тило бозор шашум дарвоза дуюм магазини Мадина гӯен нишонтон метиҳанд. ина миёрам амиқа каден ва ира бинен духтаро ина мира я моделш ҳаст ку ҳози 750 кам нест. ина ҳози акция дафтидагиай нархш 300 сомон. успед кунед духтаро касседа дар кораи магазини Мадина омада ҳамаи ҳаминора бо нархи дастрас харидорӣ кунед. ана баъд бео синакои мехдоракшам ҳаст иёра чанди каден айна иёям 300 сомон. мана бинен чихе хушрӯчаянд ҳамаш туркияй. марамат бозори Корвон тарафи Тило бозор шашум дарвоза дуюм магазини Мадина ряди магазинои шишагӣ мешава. иҷада акция бисёрай шумо бо метавонед биёен хитон айпеш тамошо кунед боварӣ дорум маҳқултон меша. ё чанд план вай қа хушрӯани болопӯшо духтаро таракои хушрӯ аксияи калон рафта истодай. ина куртои турецки 750 сомон буд ҳози 400 сомонӣ шидагиай. мана касседа дар кор ина намудшам ам хела 400 сомон материалш хушрӯае. мана турки тоза якум сорт касседа дар корай ҳатман биёен айпеш як борак бинен бозори Корвон иҷада аксияда бисёр доранд либос ҳамаша бо нархи дастрас пешниҳод кардагианд. бозори Корвон аиҷа тарафи Тило бозор шашум дарвоза дуюм ряди магазинои шишагӣ иҷада бо дигар намудошам ҳаст аксиё ҳозир дар рафти навор якта ба якта нишон метиҳем. ва духтарако нигоҳ кунед 60 сомон шидай жемпирои индиски ҳамқа хушрӯ материало 60 сомоне ира бинен ғавсакак метавонед барои модаротон харидорӣ кунед беҳтарин вариант бо нархи дастрас 60 сомонӣ. бозори Корвон тарафи Тило бозор шашум дарвоза духтаро ина цветчам ҳастай шашум дарвозая иҷа ряди магазинои шишагӣ дуюм магазини Мадина и цветчам ҳаст. мана безрукавкаи хеле вайшам ҳаст чомна синиш хулас ҳамаш 60 сомонӣ кассе амхе жимпиргирай безрукавкагирай ҳатман биёен. духтаракои азиз касоне ки ипек гирифтанияи куртои фасони ипека ина марҳамат бренди ламиража диден ино даятон боша 1500 1300 мефурӯхтанд ҳозир 1000 сомон шидагия. ипеко аз 1000 сомон сар мешава. хулас ин иҷада чанд намудаш ҳастай бинависеншона метавонед бо ҳамроҳи худшонам суҳбат шавед тоза туркияй ҳамин магазин чизе ки дорад турецки оригиналай. бозори Корвон тарафи ёшам 1000 сомонӣ айна инош аз 1000 сомон сар меша то 1300 сомон. бозори Корвон аиҷа тарафи Тило бозор шашум дарвоза ряди магазинои шишагӣ дуюм магазини Мадина гӯен духтаро иҷада нигоҳ кунед ипеко ҳаст ипекои фасон гули пеко ҳаст чанд намудаш болопӯшош ҳаст. мана нигоҳ кунед чихе хушрӯча ҳамаш турецки иҷада интихоб хеле ва хеле зиёдаи духтаро
кассе либос гирад туркӣ боша, мисол хоин либоси фасон гирен, ҳатман анами нуқтаи савдое ки ҳозир ма гуфтистам тона биёин як бор хабар гирен, бинен борошуна. Духтарако куртои фасон мрамрои турецки оригинал, нигоҳ кунед моделои фасонакаш ҳозир иҷада чанд намуд дора. Нархошон 1200 сомонӣ буд, ҳозир 1000 сомӣ шид. ҳозир 1000 сомонӣ шидаган, бренди ламиражан. Бинен чихе хушрӯ фасоно бренди ламираж. Ина гилдоршам ҳамин нархай. Иш 1200 сомон, 1100 сомон шидагай. Ана дигарош боша бо 1000 сомон шидагай. Интихоба як борак биёен тамошо кунед духтаро, чи жемпирои дарози фасон барои модаро, чи мисол куртаҳош ёки халат, болопӯш, ҳар он чизе ки мебинен аминҷада ҳамаша бо нархи аксия, бо нархи дастрас пешниҳод кардагианд. бозори Корвон, тарафи Тилло бозор, шашум дарвозаи иҷа, ряди магазинҳои шишагӣ, ди магазини Мадинагӯ нишонтон метиҳанд. Палтои оригинал духтарако дар кор боша, марҳамат турецки фасон. Бовар кунед хелиҳо ҳар ҷода нестай. Ина кассе ки анеми бренди чи? Фирми Кентай тамошо бино. Марҳамат биёен. Бинен чихе хушрӯ, ҳичи намешад. Турецки тоза. Иҷада дигар намдошам асту. Нархи инами яки модел пуштагай 3000 сомона, а инош бошад аз 2000 сомон сар мешава. 2000 2500 хелай нархошон. Мана ино 2000 сомонӣ шидаган оригиналан турецки. Марҳамат метавонед бо биёин як бор ай пешихтон бинен. Бозори Корвон айҷа тарафи Тилло бозор, шашум дарвоза, ряди магазинҳои шишагӣ. Магазини Мадина ди магазин мешава. Магазини Мадина духтаро ина қисми болора бинен, курткаҳошона бинен. Хулас ҳама чӣ доранд бо нархҳои хуб. Турецкиай мана бори худшонай.